سلام دوستان، خوش آمدید به کانال پختوپزهای خانگی. ما امروز همراه یک نمود سالاد با کاپوستا یعنی کرم تیار میکنیم. پیشخورا برای زمستان در مدت 2 روز تیار میشد. بینایت خوشخوری یعنی خروستیاشی عجایبات میبیاد. بسیار زنها خواهش کرده بودن امروز من فرصت شد طرزی تیار کنیشه من نشان میدیم. محصولات لازمه برای ما 1.5 کیلو کرم لازم، 1 دانه سبزی، переци қима кардагин 1 кулола бошад, намак, чеснок, лавлови лист ва аганьёк гирифтам. Яъне метавонед болгар бошад ёки томат бошад. Помидорин хоҳед, помидорин мебошад, мана болгарин. Аз они ман болгара мисрубка гузаронида равған қати камтар ҷӯшонда маҳкам кардаги будам. ҳамин истифода мебарам. Агар аганьёкатонам набошад, болгарам набошад, метавонед ҷошба сабзӣ истифода баред. Ман имрӯз бошам бо болгар тайёр мекунам. мо корамонро аз бисмиллоҳи раҳмони раҳим сар мекунем ки худованд кори мо ба файзу барака ва обрӯд диҳад. Мана мо дар аввал карама гирифтем. метавонед чӣ хел реза кунед. ман бисёр майда реза намекунам барои он ки хрустяши биёд. сахт майда реза кунем мулоим мебиёд. мо мехоҳем бисёртар карами мо хрустяши биёд. барои ҳамин ман калонтар реза мекунам. мана бояд ҳамин тавр мана майда кунем. мана қабаташ калонтар. мо каструлба мечинем. каструлми ягонта косаҳои калонба мечинем. ҳамин карамомоя мо бояд чӣ хел тайёр кунем ки карами мо хрустяши биёду фалла нашавад, маззи салат шавад. мана мо каструлба хушрӯя мегирем калон калон. мо оби гарм мерезем. мо намак ҳамроҳ намкунем. оби гарма танҳо худаша боли ҳамин карамомоба мерезем. ҳамин карама гор кунад. оби гарм бошад. агар рози карам ба намак ҳамроҳ кара оби гарм ҳамроҳ кунем, аллакай карами мо мулоим шуда мешавад, маззи салат намешавад. барои ҳамин мо танҳо оби ҷӯшқатӣ аввал карамомоя камтар мулоим мекунем. то 3 литра метавонед об резед. мана 2 литр изофа об ҳамроҳ кардам. ако ягон намуд кришкакати зиёд мекунем ки ҳамин пресс шавад. ба муддати 15-20 дақиқа метавонед то 30 дақиқа нигоҳ доред агар карам сахт бошад. мо замина 30 дақиқа нигоҳ медорем ки камтар карамомо мулоим шавад. мана карами мо ҳам дам гирифт. аллакай 30 дақиқа шуд. мо ҳамаша мегирем об. аллакай камтар мулоим шуд. мо оби карамомо немпартоем барои он ки ози мо ина намак кара аллакай маззи карам ҳамин оба буромда шудагӣ барои бонка истифода мебарем маҳкам куниш. карама мегирем. агар мо ина намак кара кунем мулоим. мо карамомоя ҳамин болгар истифода мебарем. агар болгару ягон аганьёк набошад метавонед сабзия атёрка гузаронида намак кара камтар мехел мана ҳама ҷои карамомоба молид ки хушрӯ мана болгар шавад ё сабзӣ шавад. ма қабати ошба камтар мемонем. мана ҳамин тавр ҳама ҷошба мана болгара молидам. ако мо ина бонкаба мегирем. мана бонкаба гирифтам. камтар петрушка, мана чеснок меандозем. мана лавлови лист, 2 дона лавлови лист, мана переци ҳамроҳ кара. бисёрам андохтан лозим не ки талх мешавад. мана ко ми карамомоя мечинем. хушрӯ мечинем дар уни бонкаба. сахт кара пресс кара мечинем. ман 2 банкава мана пресс кардам. карама ако ҳамон оби
гарми карамамои дамкарагиҳомои ман гирифтам бояд хунук шавад. Агар мо оби гарма ҳамин карам ба ҳамроҳ кунем, хунук ношта ҳамроҳ кунем, карами мо фалла мебиёд. барои ҳамин бояд ин обомо хунук шавад. ҳамин оби хунук карами мулоим нею карами хрустяши ҳосил мешавад. агар мо ҳамин об ба намака ҳамроҳ карамамои дам кунем, аллакай карами мо мулоим шуда мешавад. барои ҳамин мо бе намак карама дам кара об баъд мана заготовка кара банка гирифта оби хунук ба мана 1 литри расоба 1 қошиқи калони оши намак 1 қошиқи калони оши намак ҳамроҳ кунед, худаш расо мешавад. пур ҳамроҳ кара мана омехта мекунем. 1 қошиқи калон худаш ҳамин норма. мана намака ҳамроҳ кардем, бо намакаша хай чашида бинед камтар бошад, бо ҳамроҳ кунед. агар шакардор дӯст доред, метавонед 1 қошиқчи майда шакар истифода баред, неки ман шакар ҳамроҳ намекунам. мана обомо карам майдадор, барои он ки карамомоя пресс карда ки будем рангашам дига мана мегирем, пур мекунем. мана оба рехтем. ман кришки резини мекунам, барои он ки агар кришки резини кунед гар беҳад нағз хушрӯ ҳамин карамомо тайёр мешавад. барои ҳамин ман барои карамои 2-3 рӯз тайёр мешудагӣ кришкаҳои резини истифода мебарам. агар загатка хоҳед, хай загатка маҳкам кунед. барои ҳамин ман ҳамин кришкаҳо истифода мебарам. мана маҳкам кардем, метавонем ако 2-3 рӯз нигоҳ дорем, ҷои хунукба нигоҳ медорем, каладовка бами хай холодильник бами нигоҳ медорем. баъд аз мана 2-3 рӯз кушода нигоҳ кардем, бинем ки карами мо чӣ хел тайёр шудааст. мана чӣ гуна мебинед, карами мо ҳам тайёр шуд. дар муддати 4 рӯз кушодаам банкая. рости гап карами сахт намака бисёртар мегирад барои худаш. барои ҳамин намака обба ҳамроҳ кунтон як бор чашида бинитон. мана карамои мо чӣ хел омадааст, ягон қати фалла нашудааст. мана нигоҳ кунтон чӣ хел сахта ки нағз истодааст, ягон қати фалла нашудааст. хушрӯ дарини бонкоба истодааст. мана бо хоҳиши занҳо хоҳиш карданд ки карами мо хрустяши биёд. бо хоҳиши занҳо мана таби дили занҳо шуд, хрустяши. мана пробакра мебинем, хай мана хрустяши беҳад болаззат. шумо ҳам ҳатман барои наздикони худ ва барои пешхӯро тайёр кунтон. карамо агар сахт бошад ба муддати 4-5 рӯз то 1 ҳафта нигоҳ доритонам мешавад. агар караметон баргашт тунуктар бошад, дар муддати 2-3 рӯз тайёр мешавад. мои дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, ёру дӯстаи даъват кунед. иншоалло боз видеоҳои беҳтару беҳтар мешавад. хайр, то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.